дар тоҷикистон имомони дар хориҷ таҳсил гирифтаро сабукдӯш менамоянд дар вилояти суғд ҳафт сол инҷониб ташкилоти лгбт фаъолият мекардааст ҳукумати тоҷикистон аз исломишавии аҳолӣ безобита мебошад кумитаи оид ба корҳои дин танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии тоҷикистон бо ташаббусӣ аз мансаб сабук дӯш намудани имомхатибони масоҷид ки дар хориҷа таҳсил гирифтанд баромад намуд дар ин хусус оҷонсии иттилоотии авеста такя ба хадамоти иттилоотии кумита хабар додааст имом хатибони масоҷид ки дар хориҷа таҳсил гирифтанд бо дигар намояндагони рӯҳонияти расмӣ иваз хоҳанд кард тибқи гуфтаҳои намояндаи кумита қарорномаи мазкур ба раисони шуъбаи хадамотҳо супорида шуд ҷолиби диққат аст ки раиси шӯрои уламои тоҷикистон қарори мазкурро чунин шарҳ додааст агар кумитаи оид ба корҳои дин чунин қарорро қабул карда бошад пас қарори мазкур дуруст аст ва беҳуда нест қайд намуд абдуқодирзода ба ақидаи ӯ чизе ки аз тарафи ҳукумат карда мешавад барои амнияти кишвар ва беҳбудии мардум мебошад сулҳу субот аз ҳама муҳим ин аст хулоса кард саид мукаррам абдуқодирзода ба ибодатҳои ягон халал ворид намекунад ёдрас мекунем ки ин бори аввал нест ки абдуқодирзода ҳамаи қарорҳои зидди исломии режими раҳмонро бигзор сафсата бошад ҳам дастгирӣ менамояд дар баробари ин суханпардозии ӯ оиди чунин мавзӯъ шиори аламовари замони истилои тоҷикистон аз тарафи шӯравиро ёдрас менамояд ки ба тариқи зайл буд агар партия гӯяд лозим комсомол посух медиҳад итоат дар шимоли тоҷикистон ташкилоти хориҷии роҳи зиндагӣ фаъолият мекардааст ки бо баҳонаи гуногун идеяи гомосексуализмро паҳн менамудааст сардори ташкилоти мазкур албина ишқуватова буда ташкилоти мазкур дар давоми ҳафт соли охир фаъолият кардааст илова бар ин ташкилот аз хориҷа маблағ гузорӣ карда шудааст ба наздикии ин ташкилоти ғайридавлатӣ аз сабаби ба онҳо фишорорӣ оиди қатъи фаъолият иброз намуд ёдрас мекунем ки моҳи октябр прокуратураи генералии тоҷикистон оиди ошкор намудани 370 шаҳрванд бо ғайриинтизомии ҷинсӣ дар кишвар ҳисобот додааст мушоҳидон қайд намуданд ки дар асл шумораи шахсони зерин аз маълумотҳои расмӣ хеле зиёд мебошад мутахассисон қайд намуда мегӯянд ки боиси паҳн гаштани марази зерин дар тоҷикистон дар он аст ки ҷомеа бо шиддат секуляризатсия шуда истодааст ки раҳмон ва ҳукумати ӯ амалӣ мегардонанд режим пай дар пай қадриятҳои исломиро нобуд сохта бо ҳамаи намуди зуҳуроти ислом мубориза мебарад инчунин барои паҳн шудани қадриятҳои ғарб дар ҷомеа ҳавасманд аст бинобар ин муборизаи бардурӯғи режим бо гомосексуалистон дар асл як маъруфият пайдо кардан мебошад мутахассиси маркази стратегии тадқиқоти назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон минтақаҳоро муайян намуд ки дар он аҳолӣ ба исломишавӣ гирифторанд дар ин хусус мутахассиси шӯъбаи таҳлилӣ ва пешбинии сиёсати дохилӣ маркази тадқиқоти стратегии назди президенти тоҷикистон мулломухтор муллоев дар мақолае навиштааст ки дар сомонаи ташкилот нашр гардид хабар медиҳад сентре1а нтаком муллоев бар асоси маълумотҳое ки ба ӯ дастрас гардидааст харитаи минтақаҳои дигарандешони тоҷикистонро барои ташкил намудан ғайрат кардааст аз ҳама пурхатар ва ба пойтахт наздик ноҳияҳои рӯдакӣ ваҳдат ва нурободро номбар кардааст дар шимоли тоҷикистон ба сафи пурхатар шаҳрҳои хуҷанд исфара конибодом истаравшан ва панҷакент инчунин ноҳияҳои спитамен ҷабборрасулов ашт бобоҷон ғафуров ва мастшоҳ шомил мебошанд дар ҷануби тоҷикистон вилояти хатлон бошад аз ҳама минтақаҳои пурхатар шаҳри кӯлоб ва ноҳияҳои шаҳритӯс қабодиён бохтар ҷалолиддини балхӣ фархор ва восеъ ба ҳисоб мераванд инчунин ба сафи дар боло зикршуда муллоев ноҳияи айниро низ илова мекунад ки охирин вақтҳо ҷавонони ин минтақа зуд зуд ба сафи ҳаракати исломии салафия ҳамроҳ мешаванд илова бар ин мутахассиси дар бораи қайд намуд ки кайфияти эътирозии ҷавонон дар аксарият минтақаҳои тоҷикистон дида мешавад муаллифи мақола ҳамчун мисол маълумотҳои тадқиқотшудаи солҳои 20111 аз тарафи институти геллапро меорад ки 85 фоизи аҳолии тоҷикистон омили асосии ҳаёташонро дар ислом мебинанд дар қазоқистон бошад нишондоди мазкур 41ф дар ӯзбекистон 51форо ташкил мекунад